расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни 11-ум рақами рейтинг Никита Крылов бо рекорди 28.9 ва 8-ум рақами рейтинг Волкан Оздемир бо рекорди 18.6 рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 280. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский гуфт ки барои чӣ мехоҳад ки Чарлз Оливера Ислам Махачевро шикаст диҳад. ман танҳо боз як камарбанди дигар мехоҳам, аммо агар пурсен ки зидди кадоме аз онҳо муҳорибаи калонтар мешавад, пас фикр мекунам ки зидди Чарлз Оливера. айни замон дар гирди Оливера хайпи калон аст ва боз мо ҳамаамон медонем ки муҳорибаи мо бо ӯ хеле муҳорибаи дурахшон мешавад, чунки стили ӯ хеле дурахшон аст. аммо агар ки Ислам Махачев ғолиб шавад, пас ман бо Ислам меҷангам. муҳим нест ки кадоме аз онҳо рақиби ман мешавад, ман бо ҳардуяшон меҷангам. онҳо ҳардуяшон барои ман визифи калонанд ва ин чиз ба ман боз ҳам мотиватсия медиҳад. ман андердог буданро дӯст медорам ва ба ман маъқул аст вақте ки одамо ба ғалабаи ман боварӣ надоранд. дар вазни ним сабук танҳо худованд медонад ки ман кай андердог мешавам. ана агар ки ман ба вазни сабук баром, пас бисёриҳо боз маро андердог мешуморанд, аммо бошем ба онҳо исбот мекунем ки онҳо иштибоҳ мекунанд, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон, Александр Волкановский дар ҳақиқат рақиби навбатии чемпиони нави вазни сабуки UFC, яъне рақиби ғолиби муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливера шуда метавонад. чемпиони муваққатии вазни миёнаи Eagle FC Даурен Ермеков дар визови чемпиони AMC Fight Night Владимир Миниев ҷавоб дод. шунидам ки ба Владимир Миниев муҳориба бо ман дар турнири Eagle FC ки моҳи декабр дар Қазоқистон баргузор мегардад шавқовар аст. ман чӣ гуфта метавонам? ман тайёрам. ва агар ки Фаридун Одилов боз аз муҳориба даст кашад, чӣ гунае ки ӯ ин корро карданро дӯст медорад, пас ман бо шодӣ ин муҳорибаро ба Миниев медиҳам. баъди муҳорибаи мо ки 2 сол пеш баргузор гардида буд, ман хатогиҳои худро ислоҳ кардам ва ман тамоман зид нестам ки барои Қазоқистон боз камарбанди Fight Night-ро ба даст биёрам, гуфтааст Ермеков. хотиррасон мекунем ки чемпиони доимии Eagle FC дар вазни миёна варзигари тоҷик Фаридун Одилов аст. Даурен Ермеков бошад чемпиони муваққатӣ аст ва онҳо бояд ки зидди якдигар муҳориба гузаронанд. аммо чӣ хеле ки мебинем Даурен тайёр аст ки бо Миниев ҷангад. худи Фаридун Одилов боша ҳамаи ин корҳоро лақлақи зиёдатӣ номид. Eagle FC ман тайёрам ва сайди худро интизорам. аз сергапо боша бигзор ки лақидан гирам, мо боша кор мекунем, навиштааст Одилов дар саҳифаи иҷтимоии худ. дӯстон, ростӣ маро як чиз хеле ҳайрон кард. чаро ки Владимир Миниев бо чемпиони муваққатии Eagle FC Даурен Ермеков ҷангидан мехоҳад, аммо дар визови чемпиони доимии Eagle FC Фаридун Одилов ҷавоби аниқ надод. ба фикри шумо дӯстон сабаб дар чист? фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то бозид хонободу сарбаланд бошен.